то соли таваллуди 2006 ба хизмат даъват карда мешаванд. муҳоҷирони корӣ, патент ва трудовой договори хучона ва худованд розӣ бошад, канал ки кушода шид, баъдан дар ӯ каналам боз видеокунира сар мекунем. салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. имрӯз комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. ҳатман дар видео лайк монед ва бо диққат то охирша тамошо кунед. хоб, як кас нависонда: ассалому алайкум акай Сорбон. оиди даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон. мегуфтем солҳои таваллуди чанд имсол даъват мешаванд. призофи баҳорида солҳои таваллуди 1997 то соли таваллуди 2006 ба хизмат даъват карда мешаванд. як каси дигар нависонда: акаҷон ассалому алайкум. категорияи BSD экзамен надода мешавад, русӣ карда. ҷавоб гӯен. пешакӣ раҳмат. илтимос ҷавоб гӯен. бародарои азизу гироми қадр, мо гуфтем ки ҳар нафаре ки шаҳрвандии Россияро дошта бошад ё ки вид на жительство дошта бошад, ҳамин нафарҳо метавонанд ки праваи тоҷикишона бе экзамен ба праваи российский иваз бикунанд. мунис нависондай: ассалому алайкум акаҷон, имрӯз 17-умай. ҳамун муҳлате ки продлит шидагӣ буд, оиди трудовой ба охир расид ё ин ки не? ҳамира илтимос мефаҳмондем. хоб, тибқи тағйиротҳо ва тибқи продлит карданшон, яъне ки то рӯзи 17 марта муҳлат додагӣ буданд ки муҳоҷирони корӣ, патент ва трудовой договори хучона ба МВД мақсад уведомление рӯй кунанд. ва азбаске ки имрӯз якшанбе астай, мисол рӯзи оддихӣ астай, пагоҳ аниқ мешавад ки муҳлат ба охир расид ё ин ки боз продлит карда мешавад. як каси дигар навишонда: ассалому алайкум бародари азиз. бозитон чӣ шидак? канали юристиҷеда чӣ ба видео нашидестай? бародарои азиз, чӣ хеле ки медонед, канали юристиҷе тӯли як муддати кӯтоҳ маҳкам шидагиай ва худованд розӣ бошад, канал ки кушода шид, баъдан дар ӯ каналам боз видеокунира сар мекунем. ягон ташвиш накашем бародарои азиз, мақсад каналда нарушение омадагиай, и чиз временияй. як каси дигар навишонда: ассалому алайкум. дина бозира тамошо кардам, гап нест. ҳамаш ба фикрам честни буд, ягон махинатсия набуд. ман ягон чӣ набридам, хай насибдан набудай. бозии нав кай сар мешавад? гап надорам, ам хеле нафарҳоеда ки правилни қабул мекунанд ва правилни мефаҳманд. мисол и бозиҳое ки ҳастай, дар иё бой метӣ ё бурд мекунӣ. ба ҳамин хотир дилшикастан нашавед. эфири юристиҷера мо дар ҳамин канал гузарондем, дар ҷои транслясияи видеош сохранидастай, тамошо кунед. ва оиди бозии нав бародарои азиз, ҳозираш зай чӣ гуфта наметавонам, ҳамин қадар гуфта метавонам ки 1999 билет дора бозии нав. ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. ҳатман муроҷиат кунед. як кас нависонда: ассалому алайкум ака, як бор ҷавоб деҳ. айморам 1998 аввали моҳ бошӣ. 27 будрои хизмат мебаранд. 1998, яъне ки агар 27 сола мисол чандин моҳ ҳаст бошад, призофи баҳорӣ сар шидагӣ боша, бале ба хизмат мебаранд. ҳамун вақте ки то 27 шидагӣ бошӣ, аллакай 27 гузашта бошӣ, баъд аз даъват ба хизмат озод мешавӣ бародар. як каси дигар нависондае ки ассалому алайкум бародари азиз. оиди ҳамин қонунҳои нав, аз куҷо дастрас мекунӣ қонунҳоро? ҳамира пратар мефаҳмондӣ. бародари азизу гироми қадр, яъне ҳар як информатсияи пешкаш мекунем, мо беасос ҳечира гап намезанем. ҳар чизе ки гап мезанем, информатсияи дастсаверни астай. аз сайтҳои Федератсияи Русия ҷустуҷӯ мекунем ё ки аз чандин шабакаҳои дигаре ҳастае ки информатсиони сайтҳо ҳастай, мисол ба монанди tas.ru, газета.ru, дигар сайтҳои российскӣ. ҳамиро мақсад мехонему, баъдан мафҳуми он хондагимона видео мекунем, баҳри шумо пешниҳод мекунем. хоб, тамошобинони азиз ва гироми қадр, то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.